Азизбек, ту бачаи хубӣ. Ман розиям ки духтар туда будам. Не ки калон дар хона занак айда. Генерал. Хай биё якбор мепарсем. Бест. Якум ман будурам ки ангад гизалай. аммо Азизбек бачаи хубай. Духтармона малакаи башура шидай. Бин духтармона ҳамуда битем. Эй, гу кияй бо домод шаванда? Гу биёр, зуруш ба мо мераса ё намераса? Гу бугуш будуроя? Майли занак ози файродиш мекунад. биё, рафтем генерал файро дорад. ассалому алайкум хиштома. Созе накунам. биё ку? ҳами тии домод шаванда. озуруд ба мо мераса ё намераса? як буқаи пеши бозора миёрӣ, 60 кило писта миёрӣ, 2 той пахта миёрӣ, болои ҳамаи ида 30,000 дига миёрӣ. фаҳмидӣ? Майли хуб гап мекунам. Сараким дар мекунам, чира сар мекунам. Мемони кунам зиндагима, хиштоманима, дарди сарима. Пойтага ҷон ту мара буфам, бар сараким мондар дуғам. Харид парид сан шавагар, имара мекуна дар бадан. Ҷанг мекуна, сарага ранг мекуна. Агар ягон гапиш бугуй, ай пашаи фил мекуна. Ҷанг мекуна, хималга ранг мекуна. Оли ягон гапиш бугун, бовағ шад мекуна. Чай ту нархи баланд мега худ меарзи намеарзи айдаст ягон кор миёя ё намиёя. Ҳамаи карора мекунам, афат хамира мекунам. Дили очама ту биё дига шама ҳал мекунам. Дили очат сита мега, тилобу ҳам нухра мега. Барои болои дар сархон бо 60 кило писта мега. Хай чӣ кунам, ба гуфти ту чӣ кор кунам? Хезм равам пеши очам қалингома кам бикунам. Не асалат ту мара буфам, инсоф дар корай кам. Коре накунен баъди туй, бигардим ба миёни хам. шӯхӣ кадме. Рақс мекунем, хирсанди сахт мекунем. Дар рӯзи тӯи ҳардумон аҳли дина ҷаҳд мекунем. Рақс мекунем, хирсанди сахт мекунем. Дар рӯзи тӯи ҳардумон аҳли дина ҷаҳд мекунем. Studio.com алло, ака Алидин созе ака. Ака туй дорем, туй. Тарафои шаҳри Бохтар. Чанди омадести ака? Туи ами тарафои Бохтар $1000. $1000? Оҳо, $1000 аҷураз акас. Яй хишто ман имадам қимат гуфтку. Дили очат сита мега, тилобу ба канали мо Zifo Studio обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.